Салом алейкум, бародаро. Инам ака рози пурсидем, гуфти сабуд ки мисол ай сабиседина галт мондиан шад, на тун намондиан. Ака ҷон яхтон гап занед, чӣ гап шид? Бародарҷоно, ман группаи чӣ кардагем, Telegram кардагем, барои бачаҳоро ёрдам кардам. Бачаҳо вақте ки ман видео мекардам, мепарсидам ки чӣ хел дуруст пур кунед. Ҳамон бо бисёраш ҳаста ки ҳамон чӣ хел дуруст пур кардан наметавонад. Ба мегуфтанд ки ака биё ҳами ту дар ҷой ҳастӣ, мо пешт мерем, ҳами моро ёрдам те чӣ. Ман мегуфтам ки ин чиз мақсад шарт нест ки пеши ман биёй. Логин парол шама мепартам, ман пур мекардам. 50 ка зиёда пур кардагем. Бо анкетаҳои чандша проверка кардагем ки дурустай, нодурустай. Ай ҳами сабабо мана ҳамчун посредник қабул кардагем. Баъд чандташ время гуфтага ки ака мода время гирифте, я 30 ка зиёда время ҳам гирифтаги додагиам. Иора ҳамаш ҳами хел мана блок мондан дар иҷа. Ина ҳама шоҳидин, мана адобрит кардам, ман омадам иҷа. Ина ҳами иҷа ина бисёр ай бачаҳо ҳама шоҳида ки ҳамара дуровардам, мана надуровардам, паспорт ма гирифтам, дуровардам. Ман ду бор се бор ина иҷа қатиҳу зана гап задам. Бо якум дафъ қатӣ ман чӣ хел дағалона гап зад, нигоҳ кардем, ҳозир бо ором гап зад. Ман дига заявка вообще подават кардам наметавонам дар агроечер, барое ки гуфтам ки соли дига кушодашам ман метавонам, ки шумо дига накунед ин чиза. Мо як бор ки адобритон накардем, дига пожизненно адобритон намекунем. Баъд одамое ки дута логин парол кардагиай ранги ман дута онлайн собеседование гузаштам. Якш Лариса Хадиева, якш Даврон Кузибеков. Ва ягон туши хели миллатпараст чи нест, бачаҳои худмон ба вақте ошибка худшона намегананд, даро мегӯянд ки миллатпараст у хели нест. Худтон наметавонам, ман росира ҳами дастатична гап мезанам. Ин мардум худаш дид ки ҳозир ман чӣ хел гап задам. Ман росира алҳамдулиллоҳ хуб медонам. Вақте ки қати Лариса гап задам, мо гапона тамом кардем, ҳамаи сурасморо роӣ кардам. Ман ҳами ошибкам ҳаме ки дар ватсапаш навиштам ки чӣ ба ман як сутка шуд, ответам наомада. Вай гуфт ки ҳозир аждаити мебия ҳами сразу неодобрит кард. Диюм анкетам қати вақте ки гирифтам туғрӣ кардам, Даврон қати гап задам, пагаҳаш уже сразу бо диюм онлайном гузашт. Пагаҳаш ки гап задам, пагаҳашда уже одобрит шудагам ман. Не ки Даврон 20 минут фақат пурсид ки ҳамаи ҳамон одамо ки ман намедонам. Мақсад намешавад подставит кунӣ одаморо. Ман гуфтам намедонам, меги анкетаи тира пур кардагам. Ман гуфтам не, ман намедонам, ҳам хелеам хеле. Ҳай бо бачаҳое ки дар Telegram группаи мо ҳастанд, мана нағз мешиносанд. Шаҳбоз гуфтам мисол мана хидмам надида бошанд, медонанд ки ман чанд қадар кӯшиш кардагам ки бародаро ҳамин чиза хушрӯ гузаранд. Бародаро ҳар як ки вақте ки анкета пур мекунед, ҳаракат кунед, хитон кунед. Мисол мошенникода сум натиҳед, вай дарди сари хитон мешавад. Хай боқӣ дар амони Аллоҳ бошанд, иншааллоҳ моро ҳам хай ризқи рӯзи дар ҷо бошад, ҳамҷа мегирем. Telegram мо TJ Англия. Вай дар силкаи тиктоки я пашкай, ман тиктокам худам дорум, зритель придил дар холам нест. Акам шумо одаморо ба пул пур кардем ё ки бепул? Ягон каса ягон рубл гирифтагӣ нестам. Бовар накунед, қариб 1000 кас дар Telegram онай дуроин ҳами саволтона ҳамун ҳамаш аделнатиен. 1 рубл ягон кас гирифтагӣ нестам. Мо кардем ҳамун Telegram-а ки одамо пул қатӣ дар дигаро пур накунанд, ҳамин ҷай мо дуроянд, ҳамин чиза хичон ёд гиранд. Мошеннико гум шаванд. Мақсади гапи мо. Раҳмати калон акаҷон, хай иншоаллоҳ бо хуб мешавад. Чӣ гуфтани ака як бор ё бо чӣ гуфтани барои мардуме ки мисол ҳамин одамо натарсени хеле мо хеле вай мисол ҳаст одамо ки патент надорад чи я патент неодобрит карданаш нест. Вай мегзарем просто стараться кунем ки ҳамин савол ҷавоб то онҷа саволои оддитон метиҳам мегзара. Нарушени мақсад ду логин се логин вақте ки заявкара галочкамоне подават кардем, дига накунем чи нагирем время, вай отклонить мешавад. Ранги ман одобрит мекунад, то билета мегирем мебиёй иҷа, отклонить мешавад. Инам хеле бародаром. Майли, раҳмати калон акаҷон.